ассалому алайкум тамошобинони азиз, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. бо мақсади шинос шудан аз рафти корҳои ободониву бунёдкорӣ ба муносибати 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон, оғози кишти баҳорӣ ва аёдати собиқадорону мулоқот бо сокинон, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ҷамоати деҳоти Вору сафари корӣ анҷом дод. бо мардум, хоса сокинони манотиқи дурдаст робитаи доимӣ доштан, огоҳӣ аз рӯзгор ва мушкилоти онҳо ва кӯмак барои ҳаллашон аз масъалаҳоест ки мавриди таваҷҷӯҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода қарор дорад. дар ин замина раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз ҷамоати деҳоти деҳаи Вору ки аз шаҳр дар масофаи беш аз 70 километр воқеъ аст, дидан намуда бо кору бори сокинони онҷо шинос шуд. Нахуст раиси шаҳри Панҷакент сокинони деҳаро бо иди байналмилалии Наврӯз шодбош гуфта, бо онҳо суҳбати гарму самимӣ анҷом дод. Таъкид шуд ки ҳукумати мамлакат бо дастури пешвои миллат барои ҳаллу фасли мушкилоти сокинони деҳаҳои дурдаст таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. Зимни суҳбат арзи чанд нафар фаъолон ва сокинони деҳа шунида, барои баррасии онҳо ба масъулин дастур дода шуд. Чунин суҳбат бо сокинон ки дар даромадгоҳи деҳа ба омода намудани масъулии сохтмон аз дарахтони маҳаллӣ машғул буданд, сурат гирифт. Зимнан сокинони деҳа дар парвариши картошка таҷрибаи ғанӣ доранд ва иқлими он барои гирифтани ҳосили фаровон аз ин зироат имконият медиҳад. Сокинони деҳа аз ҳар қитъа замин бо самар истифода мекунанд ва барои серҳосил гардонидани он аз порӯи маҳаллӣ фаровон истифода менамоянд. раиси шаҳри Панҷакент ба кишоварзони деҳа ҷиҳати нав кардани тухмии картошка ҷудо намудани 20 тонна тухмиро аз захираҳои воридотӣ чун кӯмак хабар дод ва инро сокинон бо хушнудӣ ва миннатдорӣ пазируфтанд. дар ин суҳбатҳо ҳамчунин масъалаи ба минтақаи истеҳсоли тухмии картошка табдил додани деҳа матраҳ карда шуд. дар идомаи боздид раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо вазъи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 26 деҳа ва сохтмони бинои нави муассиса ки бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва сармоягузории ташкилоти хайриявии Тоҷикистон ва маблағгузории шарикони рушд бунёд мешавад, шинос шуд. бинои нави муассиса ки ҳоло сохтмонаш идома дорад, барои 200 нафар хонанда пешбинӣ гардида, корҳои асосӣ дар он анҷом ёфтааст. бо дастгирии ин созмон дар деҳа ҳамчунин бунёди бунгоҳи тиббии замонавӣ пешбинӣ шудааст. ҳангоми боздид ба масъулони ҷамоати деҳоти Вору дастур дода шуд ки ҷиҳати ҷудо намудани қитъаи замин барои сохтмони бунгоҳи тиббӣ дар зудтарин фурсат чораҳои амалӣ андешида шавад. зимни боздид аз ҷамоати деҳоти Вору раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо фаъолияти коргоҳи парвариши моҳии соҳибкор Муродулло Латипов шинос шуд. он ба парвариши гулмоҳӣ пешбинӣ шуда, иқлиму оби ин ҷо барои тавсеяи ин самти моҳипарварӣ мувофиқ аст. баъди шиносоӣ ба соҳибкор барои роҳандозии парвариши ин нав ва навъҳои дигари моҳӣ, васеъ кардани истеҳсолот, истифодаи босамари имконоти мавҷуда дастур дода шуд. таъкид шуд ки дар сурати дуруст ба роҳ мондани корҳо он манбаи хуби даромад, минтақаи боздиди сайёҳон ва ҷойҳои нави кор дар ин деҳаи кӯҳистон буда метавонад. ҳангоми боздид раиси шаҳри Панҷакент бо рафти сохтмони меҳмонхона барои пазироии сайёҳон ки аз ҷониби соҳибкор Фирӯз Ҳамроев бунёд мешавад, шинос шуд. ҳоло дар ин ҷо корҳои ороишӣ идома ёфта, он бо тарҳи зебо сохта шуда аз 2 қабат ва майдончаи тамошо ва дамгирӣ дар боми бино иборат аст ва то 20 нафар меҳмонро дар як вақт қабул карда метавонад. иттилоъ дода шуд ки меҳмонхона моҳи май бо ҳузури гурӯҳи нахустини сайёҳони хориҷӣ мавриди истифодаи сайёҳон ва меҳмонон қарор дода мешавад.
воқеан ширкати сайёҳии Панҷакент Интур дар мавзеи Сими ганҷи деҳа дар соҳили Дарёча барои пазироии сайёҳон дар хаймаҳо шароити мусоид омода карда. Сокини деҳа, корманди ин ширкат Абдухолиқ Зарипов дар қисмати ҳавлияш барои пазироии сайёҳон меҳмонхона бунёд намудааст. Раиси шаҳр ин ташаббусу иқдоми соҳибкорон ва сокинони деҳаро ҷиҳати мусоидат ба рушди сайёҳии кӯҳӣ шоистаи таҳсин ва дастгирӣ донист. ҳангоми боздид раиси шаҳри Панҷакент бо кишоварзони деҳа ки ба кишти картошка бо истифода аз ҷуфти гов машғул буданд ва дигар сокинон суҳбат намуд ва ба масъулин ҷиҳати баррасии таклифу дархости онҳо дастур дод. арҷугузорӣ ба собиқадорони барӯйманд аёдати онҳо аз анъанаҳои неке аст ки бо роҳнамоии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастури муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода пайваста сурат мегирад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар идомаи ин амали нек ҳангоми боздид аз ҷамъияти деҳоти Вору дар деҳаи Рукнобод собиқадори хидмати давлатӣ ва ҷамъиятӣ Наҷмиддин Сатторов ва омӯзгори варзида, омӯзгори хидматнишондодаи мактабҳои Тоҷикистон Рашид Калимуллоевро аёда намуд. онҳо солиёни зиёд дар вазифаҳои масъул шоиста фаъолият намуда, дар тарбияи ҷомеа, арзишҳои даврони истиқлол саҳми арзанда гузоштанд. таъкид шуд ки бо дастури пешвои муаззами миллат ба хидматҳои арзандаи собиқадорон ва саҳми онҳо дар роҳнамоии ҷавонон ба роҳи рост ва хидмат ба ватан арҷу гузошта мешавад. собиқадорон аз таваҷҷӯҳу ғамхорӣ нисбаташон арзи сипос намуданд. натиҷаҳои боздиди раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз ҷамъияти деҳоти Вору ки дар заминаи ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастурҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода сурат гирифт, бо иштироки фаъолони ҷамъияти деҳот баррасӣ гардид. қабл аз ин раиси шаҳри Панҷакент бо рафти кишти баҳорӣ ва истифодаи заминҳои кишт дар хоҷагии деҳқонии Вору ва Тоҷикистон шинос шуда бо кишоварзон суҳбат кард. таъкид шуд ки истифодаи заминҳои кишти хоҷагии деҳқонӣ ва қитъаҳои наздиҳавлигии сокинон дар қисмати рости канали Марғедар ҳанӯз мутобиқи матлаб нест. ба сарварони хоҷагиҳои деҳқонӣ ва саҳмдорон ҷиҳати истифодаи босамари заминҳои кишт зиёд намудани майдони кишти картошка дастур дода шуд. ҳамчунон таъкид шуд ки онҳо бояд ба таъмири иншооти обрасон, пойгоҳҳои обкаш саҳмгузорӣ намоянд, ҳаққи истифодаи обро сари вақт пардозанд. ҳамчунин зимни сафар аз рафти сохтмони ҳаммоми замонавӣ ва таъмиру таҷдиди маркази саломатии деҳаи Рукнобод боздид ба амал оварда шуд. дар ҷанбасти натиҷаҳои боздид гузориши котиби ҷамъияти деҳот оид ба вазъи корҳо аз ҷумла кишти баҳорӣ, корҳои ободонӣ дар деҳаҳо, омодагӣ ба даъвати ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ шунида шуд. раиси шаҳри Панҷакент таваҷҷӯҳи масъулин ва фаъолони ҷамъияти деҳотро ба сари вақт гузарондани кишти баҳорӣ, истифодаи босамари обу замин, корҳои созандагию бунёдкорӣ ба пешвози ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳандозии густурдаи тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва ба ин васила ба хидмати ҳарбӣ сафарбар намудани онҳо, хатари гароиш ба ақидаҳои ифротии созмону ташкилотҳои террористию экстремистӣ, ифротгароии динию мазҳабӣ, тавсеяи корҳои тарғиботӣ дар байни ҷомеа ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз ҷалб намуд. дар ҷаласа ба саволҳои ҳозирин ҷавоб гуфта, таъкид шуд ки дархосту пешниҳодҳои ҳангоми боздид баёншуда мавриди омӯзиш ва баррасӣ қарор дода мешаванд. гузориши Сабрина Акрам ва Вайс Малҷон Холов. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. дар доираи ҳамкориҳои муассисаи давлатии хоҷагии ҷангал бо шарикони рушд дар шаҳри Панҷакент лоиҳаи ҳадафнок оид ба бунёди агроҷангал ва микроҷангал амалӣ мешавад. ҳамкориҳои муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакент бо шарикони рушд сол то сол густариш меёбад. дар доираи татбиқи як лоиҳа бо шарикони рушд дар парваришгоҳи зарафшони шаҳри Панҷакент шинондани 25 намуд ниҳолҳои гуногун ба анҷом бирасид. сардори муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакент Далил Насриддинов ҷараёни ин тадбирро чунин шарҳ дод. имрӯз муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакент
ҳамкорӣ бо лоиҳаи идоракунии ҳамгирошудаи захираҳои табиӣ барои рушди одилона ва устувор дар водии Зарафшон инвест тасмим гирифт, ки дар мавзеи парваришгоҳи Зарафшон майдони боғро бунёд намоянд. Ин боғҳо аз агроҷангал ва микроҷангал иборат мебошад, ки бори аввал ин иқдом пешгирӣ шуда истодааст. Дар ин мавзеъ мо дарахтони себ, зардолу, хуч, акатсия, ардаш, туя, сиёҳолу, қарағоҷ ва дигар намуди ниҳолҳоро зиёда аз 25 намуди ниҳолҳоро шинонда истодем, ки шумо мебинед ин корҳо бо маром идома ёфта истодааст. дар парваришгоҳи Зарафшон дар ҳақиқат барои парвариши ин ниҳолҳо шароитҳои хуб фароҳам оварда шудааст, зеро ташкили агроҷангал ва микроҷангал дар иқлими водии Зарафшон хеле мувофиқ аст. сарвари муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакен Далел Насриддинов таъкид намуд, ки давоми 5 соли дар пеш истода мо ба комёбиҳои назаррас ноил мегардем ва татбиқи ин лоиҳа дар дигар мавзеъҳои ҷангали шаҳру диҳоти Панҷакен идома меёбад. хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакен ҳамкорӣ бо ҳамин лоиҳа инчунин тасмим гирифтааст, ки дар мавзеи Зевон чунин боғҳоро бунёд кунад. дар мавзеи деҳаи хурми плантатсияи хуч 0032 га мебошад, зиёда аз 532 бех. ин ҳам бошад бори аввал дар муассиса таҷриба омӯзӣ карда мешавад. мо боварӣ комил дорем ва гуфта метавонем, ки дар 5 соли минбаъда низ бо ин лоиҳа ҳамкорӣ худро зишт ба кор монда ваъда медиҳем, ки барои бунёду барқарорсозии ҷангалҳои фарсуда тамоми саъю кӯшиши худро равон менамоем, ки дар оянда мо ҳам каме заррае ҳам бошад барои тағйирёбии иқлим саҳми худро гузаронем. таври ҳамагон огоҳӣ доранд, воқеан дар асоси дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ҳифзи муҳити зист аз ҷумла бунёди ҷангалзӯҳо, парвариши дарахтони гуногун барои ҳар як кишвар, махсусан ҷумҳурии Тоҷикистон ва водии Зарафшон аҳамияти муҳим дорад. дар бахши минтақавии маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар водии Зарафшон ба қайдгирии довталабон идома дорад. зимни барномаи мусоҳибаи рӯз сардори бахши минтақавӣ Суннатулло Муҳиддинов дар бораи қоидаҳои ба қайдгирӣ ва иштироки довталабон дар имтиҳоноти қабул тавассути маркази миллии тестӣ маълумоти муфассал дод. мутаваҷҷеҳ бошед ба мусоҳибаи мо. ҷиҳати иштирок намудан дар имтиҳонҳои марказондеҳ дохилшавӣ қадамҳои нахустине ки довталаб мегузорад ин интихоб кардани ихтисос ва расман аз қайд гузаштан аз маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. оиди ин дар шаҳру ноҳияҳои интихоби ҷумҳурӣ нуқтаҳои ба қайдгирӣ таъсис дода шуданд, ки он ҳам ба макони зисти довталаб наздик аст ва довталаб метавонад бе монеа ба ягон нуқтаи ба қайдгирӣ ба макони зисташ наздик ҳозир шуда аз қайди марказ расман гузарад. бинандагони гиромӣ ёдрас мешавем, ки барномаи мусоҳибаи рӯз бо иштироки Суннатулло Муҳиддинов рӯзҳои наздик намоиш дода мешавад. худкушӣ яке аз зуҳуроти номатлуб ба ҳисоб меравад. бо иқдоми кафедраи педагогика ва психологияи донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент барои омӯзгорони равоншинос семинарии омӯзишӣ дар мавзӯи сабабҳо ва роҳҳои пешгирии худкушӣ гузаронида шуд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши хабарнигорони мо. воқеан худкушӣ як зуҳуроти номатлуб буда дар ҷомеаи ҷаҳонӣ ба мушкилоти хеле изтиробангез табдил ёфтааст. дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар баъзе ҳолатҳо худкушӣ ва суиқасд ба ҷон аз тарафи шаҳрвандон ба мушоҳида мерасад. аз рӯи таҳлили коршиносон дар қаламрави шаҳру диҳоти Панҷакен давоми соли 2022 6 нафар
ба худкушӣ даст заданд ки ин нишон дод дар муқоиса бо солҳои пешин нисбатан кам мебошад. имрӯзҳо бо мақсади пешгирӣ аз ҳолатҳои худкушӣ як қатор тадбирҳои маърифатию иттилоотӣ роҳ андозӣ шудааст. бо иқдоми факултаи педагогика ва психологияи донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панҷакен дар мавзӯи сабабҳо ва роҳҳои пешгирии худкушӣ бо иштироки омӯзгорони равоншинос машварати дастурдиҳӣ баргузор гардид. дар ин машварат мудири кафедраи педагогика ва психологияи донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панҷакен Афсуна Қурбонова, доктори илмҳои равоншиносӣ Петрушевич Аркадий Аркадьевич, инчунин омӯзгорон Меҳроҷиддин Худойназаров ва Собирҷон Каримов зимни суханрониҳои хеш бори дигар дар бораи роҳу усулҳо, сабабҳо ва пешгирии худкушӣ андешаву мулоҳизоти хешро дар асоси таҷрибаи ҷаҳонӣ тавассути мониторинг шарҳу изоҳ доданд. мақсаду мароми ин чорабиниро декани факултаи психология ва педагогикаи донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панҷакен Афсуна Қурбонова ин тав шаҳр дод. мувофиқи нақшачорабинӣ факултати педагогика ва психология мо имрӯз тасмим гирифтем ки дар мавзӯи худкушӣ ва роҳҳои пешгирии он, яъне суитсид, як семинари омӯзишӣ бо иштироки равоншиносони муассисаҳои таҳсилоти миёнии умумии шаҳру деҳоти Панҷакен гузаронем. мақсад аз гузарондани семинари имрӯза аз он иборат аст ки масъалаи худкушӣ, зӯроварӣ дар оила, дастгирии наврасону ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ яке аз масъалаҳое мебошанд ки на танҳо ҷомеаи мо, балки ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш оварданд ва мо тасмим гирифтем пай дар пай ба навбат доир ба масъалаҳои зикрнамуда фикру андешаҳои равоншиносон ва ҳамчунин мутахассисони ин соҳаеро дониста баррасӣ намуда роҳҳои пешгирии онро пешниҳод намоем. мавриди зикр аст ки иштирокчони ин машварати дастурдиҳӣ ки асосан омӯзгорони равоншинос буданд, баргузории чунин чорабиниҳоро барои васеъ намудани доираи тафаккур ва маърифати хеш арзӯбӣ карданд. семинари илмии омӯзӣ ки мо дар ин минтақа гузаронда истодаем вобаста ба худкушӣ ва роҳҳои пешгирии он мебошад. нақши равоншинос дар ин масъала хеле бағоят бузург аст, чун равоншинос метавонад ба тариқи фармондиҳӣ каме ҳам бошад дар ҷомеа нақши худро гузарад. имрӯз бояд аҳли ҷомеа бо ҳар роҳу восита барои омӯзиши сабабҳо ва роҳҳои пешгирии худкушӣ тадбирҳои мушаххасро амалӣ созанд ва дар ин ҷода бояд омӯзгорони соҳаи равоншиносӣ дар мақоми аввал қарор гирифта барои пешгирии ин зуҳуроти номатлуб аз ҳама гуна имкониятҳо самаранок истифода баранд. барномаро идома медиҳем. дар муассисаи давлатии литсеи шаҳри Панҷакент даври мактабии озмуни фуруғи субҳи доноӣ китобаст баргузор гардид. дар толори муассисаи давлатии литсеи шаҳри Панҷакент даври мактабии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китобаст баргузор гардид. даври мактабии озмун бо суханронии омӯзгор Бахтиёр Султонӣ оғоз гардида дар он намояндаи шӯъбаи маориф, директори маркази рушди истеъдодҳо Ворис Бобоҷонов, мудири шӯъбаи методӣ Раҳмонбердӣ Имомбердиев ва директори муассисаи болозикр Нозира Гадоева иштирок доштанд. боиси хушбахтист ки чорсолинҷониб бо ташаббус ва сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои сайқал додани дониши хонандагон, дониши шаҳрвандон, бо сайқал додани худшиносии миллӣ ва баланд кардани завқи ҳам хонандагон ва ҳам дигар қишри ҷомеа ба китоб ҳамин озмуни фуруғи субҳи доноиро роҳандозӣ намуда.
дар озмун хонандагон аз синфи 1 то 11 иштирок намуда донишу малакаи хешро санҷиданд. شعر دوست داشته من اسدرزین عینی مکتب سحرگاهان که بلبل در نوا شد گل از شادی شکفت و غنچه وا شد شما ای بلبلان باغ مکتب سحرگاهان چرا خواب تشب نزد ارباب خرد مایه ایمان ادب است لاجرم پیشه مردان سخندان ادب است بی ادب را به سماوات بقا منزل نیست در سماوات بقا منزل مردان ادب است تاجیکستان مظهری من سرزمینی کم زمین تو سراسر کوهساری تو سراسر سنگزاری چون که فرزندانی تو در طول تاریخ دراز هر کجا رفتند مشت خاک بر خود برده اند. маврид ба зикр аст ки амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз санаи 2 феврали соли 2023 дар бораи доир гардидани озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст барои соли 2023 ба нашр расид. мувофиқи амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон вазорати маориф ва илм фарҳанг академияи миллии илмҳои тоҷикистон иттифоқи нависандагони тоҷикистон кумитаҳои телевизион ва радио кор бо ҷавонон ва варзиш кор бо занон ва оила муассисаи давлатии китобхонаи миллӣ дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои дар сатҳи баланд доир гардидани озмуни мазкур чораҳои зарурӣ андешанд. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон вилоятҳои суғду хатлон шаҳри душанбе ва шаҳру ноҳияҳо иҷрои талаботи амри мазкурро таъмин намуда ғолибони озмун ва омӯзгорону падару модаронеро ки шогирдону фарзандонашон дар даври ҷумҳуриявии озмун барандаи ҷоизаҳо шуданд аз ҷиҳати моддӣ ва маънавӣ ҳавасманд гардонанд. вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ки барои соли 2023 пешбинӣ гардидааст ба дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати амалӣ намудани чорабинии мазкур 3 миллиону 895 ҳазор сомонӣ ба таври нақд ҷудо намоянд. дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон истифодаи мақсадноки маблағи ҷудошударо таъмин карда оид ба хароҷоти анҷом дода ба вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳисобот пешниҳод менамояд. вазорати иҷроии амри мазкур ба зиммаи муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон сарпарасти соҳа гузошта шудааст. чунин аст амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки дар шаҳри душанбе гуфтем санаи 2 феврали соли 2023 ба нашр расид. мувофиқи ин дар муассисаи давлатии литсеи шаҳри панҷакент аллакай чораҳои зарурӣ андешида шуда даври мактабии он доир гардид ва ғолибон барои даври шаҳрию озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст барои соли 2023 омода мегарданд ва дар даври шаҳрию озмун иштирок хоҳанд кард. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Хаём Ҷураев. тамошобинони азиз, ин буд барномаи иттилоотии пайғом. то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.